Ассалому алейкум хонумон ва ҷанобон. Чуноне медонен айни ҳол сағиракои хидмонскиҳо ғарибачаҳо дар ғарибӣ мақсад дар ҳолати ногуворанд, дар карантинанд. Мо бояд сарҷамъ бошем, дастгирӣ кунем. Ҳамин ҳисоб ба як хулосае омадем бо роҳбарии акаи Мансур як картаак рӯй кардагия биёд мардуми дохили кишвар чанд қай метонем ҳадди аққал 1 симай 50 дирҳамай 2 симай партоем ҳамун картада то ки ӯ сағиракҳоро дастгирӣ кунад. ҳамватанони азиз, касоне ки дар дохили тоҷикистон ҳастанд метавонанд ба рақамҳои вавилон ва мегафон аз тариқи банкоматҳо суми хайрияи худро гузоранд ва касоне ки берун аз марзи тоҷикистон ҳастанд метавонанд ба рақамҳои корти Сбербанк суми худро гузоранд. аз ҳамаи шумо сипосгузор ҳастем. Намешавам када Мора намешавам када Намешавам када Мора намешавам када Намешавам када Мора намешавам када Намешавам када Вам не понять, нега, как трудно жить.